гиромӣ, мо даруни мошин видео кардастем. Нилуфар мана Музаффаробод рафтастем. Мози пеши бозори Помирда харид кардастан очамшон. Ана бобош момош омадан харид карда. Мерем як чархзанӣ таклиф кардан. Омадастан наминана чӣ хел вай арақ карда ойна. Бобош момош омадастану. Нилушка, куҷо мерен шумо? Пеши девочка. Нилуфар 2 рӯзае ки садик нарафта. Мана Музаффаробод омада расидем. Кӯчаҳошон рафтем ки хона дуроем. Вай худоям. خب тамошобинони гиромӣ, ман аллакай биромадем. Рости гап видео накардам умуман, барои ки хонаҳошон ҳам хеле гарм, ба зур шиштем гармида. Хеле бо ҳам сиёвуш ай гармия инҷиқӣ кардак. Сиёвуш бана то ҳола хоб нарафта сиёвуш. инҷода хар бисёр буда, раҳода бисёр, одамо бисёриҳом хел хар кати. Инҷода бинен об мекашонанд то ҳол. хонаҳои ҳавлӣ хел мо ҳозир рафтастем. Рости гап ба зур шиштам, берун биромадам чанд бор. ҳавои тоза ҳам хел гуфта. сиёвуш акнун мерем мози хона. тамошобинони гиромӣ, мо аллакай кай буд аз Зафаробод омадем ва дирӯз дароз рости гап ман камтар касал шудам. Барои ҳамин умуман ягон кор карда натонистам ва ин саҳари хайрият ки нағз шудам ва ҳозир блинчик мехоҳам тайёр кардан, барое ки шир безеб шудай ва бо аз Зафаробод 3 литри дига шир овардем ва ёни истодиянд. Барои ҳамин гуфтам ки хуб тараш блинчик тайёр кунем, нағз мешад. Барои блинчик ман аллакай 2 дона тухм, шакар камтар гирифтам, бисёр наандохтам. Барои он ки ёки згӯшони молоко, ёки варенӣ, ёки ягон қаймоқ кати мехӯрем, барои ҳамин шакар он қадар бисёр намеандозам. Ва боз ками дигар ман дрожжа андохтам. Тамом мози ҳамаша омехта мекунем ва баъд ширу орд меандозем. Тамом. خب من аллакай шира андохтам. Ман аввал камтар шир меандозам ва орд меандозам. Ман ин вая ситачаи рости гап мо овардагӣ намудем ва шавҳарам бороя роӣ кардан. даруни бор дани замини ситача буд. хайрият дар ҳақиқат беҳад чизи удобни ҳастай. ҳама ҷои резонда чоршонда орд кати расво мекунӣ, агар ягон чизи дига кати ягон элакои кало нагирӣ, агар гӯем ин кати удобни гӯем. ман ҳама вақт аввал орд бисёр меандозам шаб. аввал хамираша ғафс мекунаму баъд мондаги широя гӯем меандозам, то ки камочки нашавад. ман ана ҳамин хел хамира ғафс мекунам. аввал орда меандозам, баъд мондаги шира низ меандозам. ва вақте ки масалан агар ки ширатон камӣ кунаду хамиртон камтар ғафсарак шавад, шумо метавонед оби ҷӯш андохта, оби ҷӯши сӯзон нею камтар шир гарм шуда андозенша ва хамиртона нағз кунед. ва баъд ихелда гӯем хамири шумо бе камочки мешавад. бинед чӣ хел хамир рости хушрӯбе ягон чӣ.
агар ки як бура 1 литр шир андохта баъд орд андозӣ нагард, ин ҳолатда ҳатман чихел гум камочкӣ мешавад ва бояд ки ҳамхел омехта кардан гирӣ то ки хамири шумо як хел шавад. Ана ҳамин хел шуд. Тамошобинони гиромӣ, хамир ва камтар шир камӣ кардак ва ман боз як пилои дига оби ҷӯш андохтамша. Анам хел ваяш хамираш суюқ шуд гӯем. Анам хел аз ман камтар кор дорам. Хамира мемонам то ки каме дам гирад ва баъд пеш аз тайёр кардан баъд равғанша меандозем. Ман аллакай корума шудам, стирка мондам инҷода ва ҳозир каме равған меандозем хамири блинчикода. Бас аст. Ва ҳозир мепазим шак сковородка таспад. Берун ҳаво имрӯз офтобаки хушрӯ, не ки шамоли безиб, кам хел хунук оз мо ошхонада истодаги, лекин беҳад хунукай берун. Хел офтобак хушрӯ ҳаво яхнаке гӯем. Ана ҳамин хел. Ман фаромӯш кардам гӯям ки вай андозе намак. Рости гап ман на кашаҳода, на блинчикда хеле чизода намак намеандохтам. Мефтам чӣ дар кор шакар меандозӣ, ширин мешад. Ва баъд очам гуфтанд ки ҳам кашаҳода, ҳам блинчикода, ҳама чизода гӯем намак андоз. Гуфтам хи чӣ дар кор? Баъд гуфтанд ки як бор андози бин кани маззааш чӣ хел мешад. Ва рости гап ман вақте ки андохтам ҳамин кашаҳода гӯем умуман маззааш дигар хел шудак, гӯем ба мазза шудак. Барои ҳамин ҳама вақт ҳаракат кунед ки хол чизода ҳама чизода гӯем намак андозем. Хел аллакай блинчик сирх шуд. Ва тамошобинони гиромӣ, дар бораи боро манин гилема низ шавҳарам рӯй кардан. Ман аллакай гуфтам ки шавҳарам бо рӯй кардан аз Россия гӯем. Ман аллакай блинчикоя пухта тайёр кардам. Нами хел бо хелаша хурдем гӯем беҳад бисёр шудан. Ва дар бораи боро рости гап вай дафъа бороҳо нағз омадан, хуб омадан, ягонташ ягон чиз шудагӣ не. Лекин тамошобинони гиромӣ, ин дафъа бори мо рости гап намедонам амона такси айсфара гирифта ҳамин Чкалск овардак, боромона кушодак, ҳамаша не. Чихел гум бороя хелша кушода дидаги ҳастанд ки чӣ ҳаст гуфта ва якташа кушодан кофтан дарунаш чӣ дорад гуфта. Дарунашда чиз доштак, ҳамон чизоя як чандташа гӯем гирифтан, ҳама хел гӯем дузидан гӯем анами хел. Ва рости гап беҳад ман асабонӣ шудам ки ҳами хел кардан. Ман намедонам хай он шахсе ки исфара, ҳамон одаме ки исфара бурдагӣ ҳаст, мо бояд ки худамо рафта исфара гирифта биёрем, лекин ихе мо наметонистем рафта исфара гирифта омадан. Барои ҳамин таксикати ваё рӯй кардан ва 140 сомонда исфара ба ҳамин Чкалска гирифта омадан бороя, лекин ҳами хел намедонам рости гап бо чӣ гуфтан. Хай асос омадан борои чизое ки асосӣ ҳастанд ҳамаш нағз омадан, ҳеҷ гап не. Хай вай чизое ки гирифтан, касе гирифт, ҳаволаш ба худо. Анами хел. Шумо низ ҳатман комментарияда нависен ки шумо низ ягон бор ҳам хел шудагӣ ҳаст ки борои шумо гирифтагӣ ҳастанд, дузидагӣ ҳастанд гӯем, ё ки безеб омадагӣ ҳастанд, ё ки шикастагӣ ҳастанд, умуман гӯем ҳатман комментарияда нависен. Пештрезе мо як саг омада шуд бинед. Агарода намедонам ин саг кадоме аст ки вай гарданашда ашенг дора. Бинед канда шудаги, симаш кандаги, ранги багира барин. Фақат рангаш дига хел гӯем намедонам чанд калон. Мана меҳмонон нав рафтан. Мо сиёвушка шитаем. Сиёвуш ҳам маҷои расво кард. Ман торташ беҳадам хел бамазза ки аҷиб буд. Кремаш ранги мороженый барин гӯем. Ҳам хел шитаем моdak чой хӯрда. Сиёвуш нигоҳ кун. Топ торикаю.